Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо хосиятҳои шифобахшии марминҷон мебошад. марминҷон растани бисёрсолаи серхор буда ба оилаи настараниҳо мансуб аст. он дар шимолии амрико, кишварҳои назди баҳри миёназамин, осиёи шарқӣ, австралия ва дигар давлатҳо нашъунамо мекунад. дар тоҷикистон марминҷон қариб дар ҳама ноҳияҳо, бештар дар соҳили дарё, лаби ҷар, доманаи кӯҳ, лаби чашмаҳо, лаби ҷӯйборҳо, заминҳои партов ва ғайра мерӯяд. қаламчаҳои марминҷонро дар атрофи боғҳо, полисҳо ва иқоматгоҳҳо мешинонанд, ки навдаҳои хордораш вазифаи муҳофизатиро ба ҷо меоранд. чун дору мевааш ва баргаш истифода бурда мешавад. барги гиёҳро асосан вақти шукуфтани гул, меваашро бошад вақти пухта расидани он ҷамъоварӣ мекунанд. дар таркиби меваи марминҷон 4-8% карбогидратҳо, 0,8 то 1,4% кислотаҳои органикӣ, 25 мг витамини С ва витаминҳои B1, A, E, моддаҳои азотӣ, пектинӣ, моддаҳои хушбӯй ва дигар моддаҳо дида мешавад. хусусиятҳои шифобахшии марминҷон аз замонҳои қадим маълум буд ва бисёр инсонҳо ҳамчун растани шифобахш онро истифода мебурданд. баргу решаи онро дар об ҷӯшонида барои муолиҷаи илтиҳоби пардаи луъоби даҳон, гингивит гуфтаги беморӣ ҳаст, ва ранга истифода мекунанд. абумансури муваффақ баргу меваи марминҷонро барои табобати қуллоҳ гуфтаги касалӣ аст, яъне ки стоматинг ва илтиҳоби рӯда фармудааст. дигар олимон менависанд, ки санги гурдаро майда карда обилаҳои даҳону исҳоли хунинро шифо мебахшад. абуалӣ сино барги марминҷонро барои муолиҷаи табхол, сармос ва гулӯ баргашро барои табобати захми рӯдаву санги масона тавсия намудааст. амирдавлат фармудааст, ки барги марминҷон ҳангоми хунтӯфкунӣ ва сустшавии фаъолияти меъда фоидаовар буда, ҷароҳатҳои рутубатнокро, яъне ки даббоғӣ ва хушк менамояд. дигар олимон менависанд, ки мева, гул, барг ва навдаҳои марминҷон моддаҳои ғизоиро дар буния нигоҳ дошта, хунтӯфкунӣ ва хунпартоии узвҳои даруниро рафъ месозад ва меъдаву рӯдаҳоро қавӣ мегардонад. баргҳои марминҷонро ҳангоми касалиҳои кому гулӯ, махсусан пухтани ком ва бӯи бади даҳон мехӯянд. малҳамашро рӯи захми тоза мегузоранд. агар афшурдаи мавизи марминҷонро дар сояҷой муддате гузоранд ва сипас бо он ҷароҳатҳои марбутро шӯянд, онҳоро хушк менамояд. ва агар баргҳои тару тозаашро рӯи омосҳои бадан гузошта болатта банданд, омосҳоро паст мекунад. дар тибби мардумӣ мева ва чойи онро чун дорои нерӯбахш ва оромбахш ба беморони камқуввату заиф менӯшонанд. меваи марминҷонро инчунин барои табобати тарбот, илтиҳоби масона ва маҷрои пешоб ва ҳамчун дораи сурфаи рафъбахши захмҳо истифода мебаранд. обҷӯш ва дамкардаи баргу навдаҳои сабзидистодаашро барои муолиҷаи илтиҳоби пардаи луъоби даҳон, забон кор мефармоянд. яъне бо обҷӯши дамкардаи он даҳонро шуста, гулӯро ғарғара мекунанд. обҷӯшашро барои муолиҷаи касалиҳои пӯст ва зардзахм тавсия мекунанд. дамкардаи баргу гули марминҷонро агар бо асал гарм карда ба гирифтории бемори ҷигару меъда фармоянд, шиддати дард паст мешавад. обҷӯши навдаҳои марминҷонро барои ором намудани асаб ва ба низом даровардани ҳайзи иллатноки занон тавсия мекунанд. куфтаи баргашро агар ба болои захми кӯҳнаву чирку фасоднок гузоранд, сиҳатшавии онҳоро метезонад. дар тибби мардумӣ олмон
дамхӯрдаи баргашро барои муолиҷаи хунрезии меъда ва бемории узвҳои нафас истифода мебаранд. дар мушоҳида ҳангоми паҳшшавии исҳоли хунин, яъне ки дизентерия мегӯянд, соли 1917 Диманд муайян намуд, ки обҷӯши решаи хушки майъдакардаи Марминҷон аз ҳисоби 20 грамм дар 500 миллиграмм об, ки 3 дақиқа ҷӯшонида буд, хусусияти қабзоварӣ гирифта исҳолро рафъ сохт. меваҳои тару тозаашро ба беморони диабети қанд ҳамчун десерт додан мумкин аст, чунки дар таркиби он миқдори карбогидратҳо зиёд набуда, карбогидратҳои будааш ҳам аз фруктоза ташкил ёфтаанд. меваҳои тару тозаашро аз сабаби сердона буданаш ба беморони ҷароҳати меъдаи рӯдаи 12 ангушта додан лозим нест. беҳтараш онҳо шираи онро истеъмол намоянд. меваҳои Марминҷон аз маводи фаъоли табиӣ аз ҷумла оҳан, фосфор, калтсӣ хеле боянд ва аз ин сабаб истеъмоли мева ва шираи он ба тифлон, ки ҳамарӯза дар афзоишанд, фармудан бемаврид аст. дар тибби мардумии рӯз барг, реша, мева ва шираи онро барои муолиҷаи беморони гуногун истифода мебаранд. аз ҷумла барги онро ҳамчун даббоғӣ, арақовар, хунбанд, дардбанд, решаашро ҳамчун пешоброн, гиҷарон истифода мекунанд. шираи онро барои рафъи ташнагӣ, табларза ва камхунӣ масраф мекунанд. шираи Марминҷон барои муолиҷаи бронхит, илтиҳоби хирной ва ғайра хеле фаъол, яъне ки муфид аст. онро 0,5 як стаканӣ бо як қошуқча асал омехта карда баъд истифода мебаранд. хокаи баргҳои хушкашро ба болои шукуфаҳо ва ҷароҳатҳои трофикии пойҳо мегузоранд. мева ва дамхӯрдаи меваҳои хушкашро ҳамчун қувватбахш ва оромибахш истифода мебаранд. дар Латвия нӯшобаи Марминҷони ниҳоят машҳур аст. барои тайёр намудани он 2 стакан меваҳои тару тозаи онро аз елаки оҳани холис гузаронида, ба он ним стакан сафедаи қандро омехта, ба болояш 1 литр шири хунуки тамизшударо рехта, лаконида, яъне ки ба ҳам омехта карда, ҷӯшонида, хунук намуда масраф, яъне ки истеъмол мекунанд. дар тибби муосир меваи тару тоза ва хушконидаи Марминҷонро дар шакли дамкарда чун дорӯи табшикан ва барои муолиҷаи беморони гирифтори газаки шуш, илтиҳоби узвҳои роҳи нафас истифода менамоянд. обҷӯши меваи Марминҷон ташнагиро ҳам мешиканад. анакнун Марминҷонро дар ғизоҳои гуногун истифода мебаранд, ки мо барои шумо якчанд намуди онро пешкаш менамоем. меваи Марминҷон ғайр аз хусусиятҳои шифоияш боз меваи ғизоӣ низ буда, аз он мураббову шира, нӯшоба ва мармаладҳои гуногун тайёр мекунанд. масалан, барои тайёр кардани шарбати Марминҷон 1 килограмм Марминҷон, 500 грамм шакар, 500 миллилитр об, меваҳоро шуста обашро давонда ба тӯри шарбатпазак гирифта, онҳоро ба зарфи ҷӯшидaiстодаи пуроб ҷой дода болояшро мепӯшонанд ва найчаи шарбатпазакро бо испаноҳи печдор маҳкам мекунанд. пас аз 20 дақиқаи ҷӯшиш шарбатро аз нав ба шарбатпазак рехтан лозим аст, зеро ки хуб тамиз нахӯрдааст. пас аз 30-40 дақиқа шарбатро бо найчаи шарбаткаш ба зарфҳои шишагини тамиздода рехта, даҳонашро бо сарпӯш маҳкам карда, баъд онро чаппа карда хунук мекунанд. дигараш нӯшоба аз Марминҷон бо асал, 1 стакан шираи меваҳои Марминҷон, 1 қошуқи ошхӯрии асал, 2 стакан об. обро то ҷӯшидан гарм намуда, ба он асал омехта, ба болояш шираи меваи Марминҷонро рехта, то
تو جوشیش رسونیده پس خنک نموده میخورند. موقود از مارمینجان: 1 استکان میوه مارمینجان، 40 گرم شکر، 2 قاشق آهر و 2 استکان آب. میوه های مارمینجان رو جدا کرده تازه شسته در الک خشک نموده و ظرفی سیردار آب ریخته با آن قند را همراه نموده جوشانیده، با آن آهری در آب حل کرده را ریخته باز تا جوشیدن رسانیدن لازم است، یعنی که اون رو می جوشونید. پس میوه های تیار کرده را انداخته خوب آمیخته به همدیگر آتشی تگی ظرف را خاموش و تیز خنک نمودن لازم است. دوروهایی که از مارمینجان تیار کرده می شود: دم خورده برگ مارمینجان را چخیل تیار می کنند. 2 قاشق برگ خشک آن را در ظرف سیردار انداخته با بالایش 2 استکان آب جوشیده ایستاده را ریخته 1 ساعت دم داده و پولانیده افشرده نیم استکانی 4 بار در 1 روز استعمال می نمایند. آبجوشی ریشه مارمینجان را چخیل تیار می کنند. 15 گرم ریشه خشک میده کرده مارمینجان را در ظرف سیردار انداخته به بالایش 300 گرم آب جوشیده ایستاده را ریخته در آتش پست 15 دقیقه می جوشانند. 45 دقیقه در حرارت خانه خنک نموده بعد می پولویند. 1 قاشق آشخوری در هر 2 ساعت برای معالجه آبخوره استفاده میبرند. دیگرش شیره مارمینجان. شیره مارمینجان یعنی شیره میوه های تر و تازه مارمینجان را جدا کرده نیم استکانی در وقت شمالخوری، هضم غذا و فشار بلند خون کمخونی در 1 روز 2-3 بار میخورند. این همین بیماری های شمالخوری، هضم غذا و فشار بلند خون و کمخونی را شفا میبخشد. این بود معلومات درباره خاصیت های شفا بخشی مارمینجان. خداوند همیشه نگهبانتون باشد، همیشه سلامت باشید. به کانال ابونه شوید، به ویدیو لایک کنید، دوستان خودتون رو به این کانال دعوت نمایید. همیشه سلامت و بردوام باشید. خداوند نگهبانتون باشد.